салом дӯстон, дар Премьер-лигаи Англия бозии муҳимтарини мавсим баргузор шуд. Бо эҳтимоли ғолиб аз ин рақобат чемпиони ояндаи Премьер-лигаи Англия маълум шуд. Ба англисо фарқ надорад ки пагоҳ мардум кору дарс доранд. Онҳо бозии мавсимро дар миёнаи ҳафта монданд. Шояд пай мебаранд ки новобаста ба ҳама бозии мазкур тамошобини худро пайдо мекунад. Ду иштирокчии пойгаи қаҳрамонии Арсенал ва Манчестер Сити дар варзишгоҳи Иттиҳод ба майдони рақобат ворид гаштанд. Чӣ хеле ки пай бурдед, абзори бозиҳо дар аввал пешниҳод мегардад ва хабарҳои асосии як шабонарӯзи гузаштаро аз ин ҷо пайдо карда метавонед. Лайки қиматбоҳои худро гузоред, беҳтараш ба канал обуна шавед то ин ки мо бо хоҳиши дучанд видео барорем. дар ҳоле ки Манчестер Сити барои қаҳрамоншавӣ мубориза бурда истодааст, Манчестер Юнайтед бошад бо Тоттенхэм во мехӯрад. Мутахассисон мегӯянд ки фаворит девҳои сурх мебошанд ва мо ба гуфтаи онҳо розием. Прогнози мо дар ин бозӣ ғалабаи дастаи Тенхак. Шумо бошед метавонед интихобатонро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x монед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитро фароҳам меорад. Танҳо барои он нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди сеҳрноки мо MG0 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ба ҳама муваффақият. Арсенал бо фарқияти 5 гол ба майдон омад ва агар дар ин бозӣ дастболо мешуд, парвои онро намедошт ки Ман-Сити ду бозии дигар дар захирааш дорад. Бозингарони Арсенал бо пойҳои ларзон ба майдон омада тарсон бозӣ мекарданд. Бақолҳои хурду бузург хеле зиёд мебароянд ки тактикаи ин рақобатро мефаҳмонанд ва бузургии Гвардиоларо боз ба қалам меоранд. Аммо ин бозӣ берун аз тактикаву низому дигар паҳлӯ буд. Гапи асосӣ дар ин бозӣ психология буд. Аз ҷиҳати равонӣ бозингарони Арсенал аллакай пеш аз бозӣ онро бохтанд. Ягон тактика Артетаро наҷот дода наметавонист. Бозингарони ӯ дар қисми аввал умуман маънои бозиро дарк намекарданд ки ба куҷо рафта истодааст. Эдегор медавиду медавид, вале ҳеҷ кор намекард. Жезус фақат бо чашмони ҳайрон ба ин ҷову он ҷо менигарист. Зинченко яке аз бозиҳои бадтарини худро гузаронд. Дар Манчестер Сити бошад бозингарони асосӣ собит карданд ки дар бозии бузург бояд менталитети бузург дошт. Ҳама медонист ки дар бозии муҳимтарини мавсим Холланд ва Де Брюйне нафарони асосӣ мешаванд, вале кам одамон пай мебурданд ки онҳо ҷой иваз карда Холланд пас медиҳаду Де Брюйне гол мезанад. худи Холланд рекорди чемпионати 38 давраро ба номаш сабт намуд. ӯ акнун 33 гол дорад. Ширер ва Кол дар чемпионати 42 давра 34 голӣ доштанд ки рекорди бо боҳоро ҳам Холланд то охир ҳатман титупора мекунад. Акнун фарқият байни Арсенал ва Ман-Сити танҳо 2 хол аст ва ин дар ҳолест ки Арсенал 2 бозӣ бештар дорад. Хулас имкониятҳои Арсенал акнун ба 0 хеле наздик ҳастанд. дар баробари ин рақобат дар Англия боз чандин бозиҳои дигар баргузор шуданд. Ливерпул дар сафар бар муқобили Вестхэм бозӣ кард. рақобат барои мерсайдиҳо хеле бад оғоз шуд, аммо Коди Гакпо зуд ба голи Пакета ҷавоб гардонд. дар нимаи дуввум шогирдони клуб кӯшиши беҳтар карда пирӯзии навбатиро ба даст оварданд. акнун Ливерпул ба зинаи шашум боло рафта ба мавқеи Лигаи чемпионҳо хеле наздик гардидааст. Челси ба чемпионшип рафтанӣ бошад. Дастаи шаҳри Лондон дар майдони худ боз ноком шуд. Дастаи Брентфорд 2 голи беҷавоб ба дарвозаи Челси зад. барои Брайтон бозӣ бар зидди Ноттингем Форест яке аз бозиҳои душвортарини мавсим шуд. Ноттингем ки худаш баъри боқӣ мондан дар Премьер-лигаи Англия ҳамаи бозиҳоро мисли финал қабул мекунад, дар ин рақобат ғолиб шуд. суханро дар бораи Англия бо он тамом мекунем ки дастаи Шеффилд Юнайтед рохати Премьер-лигаи Англияро расман ба даст овард. дар Италия бозии ҷавобии даври нимниҳоии ҷоми Италия байни дастаҳои Ювентус ва Интер сурат гирифт. рақобати якуми дастаҳо 1-1 тамом шуда буд. дар ин рақобати ҷавобӣ Интер тавонист дастболо шуда рохати финали мусобиқаро ба даст орад. дар Испания Реал ва Барса гӯё маслиҳат карда ҳарду дар ин давр мағлуб шуданд. Раё Великано бар Каталониё дастболо шуд, аммо Атлетико ба Малёрка иҷозаи ҷунбидан надод ва пас аз ғалаба бар ин даста бо ҳисоби 3-1 ба Реал хеле наздик омад. Нголо Канте футболбози дастаи Арсенал мешавад. дар ин бора вақтҳои охир хабарҳо хеле зиёд нашр мешаванд. тибқи маълумотҳо нимҳиматгари дастаи Челси бо ин тим қарордоди нав имзо намекунад. ӯ яке аз футболбозоне аст ки тобистон ӯро Челси аз даста бояд ҷавоб диҳад. агар борои сармураббии нави дастаи Челси ин нимҳиматгар дар кор шавад, пас роҳбарият аз андешаи ҷавоб додани Канте мегарданд ва кӯшиши имзои нав бо ӯ хоҳанд кард. худи нимҳиматгар метавонад бештар маҳз дар бораи Арсенал андеша кунад. дастаи шаҳри Лондон мехоҳад дар хати ҳимоя ва умуман дар ҳамаи мавқеҳо зарфияту иқтидори хуб дошта бошад, то дар зарфи як мавсим тавонад дар чанд фронт мубориза барад. дар мавсими ҷорӣ ба Арсенал дар охир маҳз ҳамин намерасид.
яке аз мушкилиҳои асосии лондониҳо надоштани ҳайати қавии захираӣ мебошад. Барои ҳамин Артета чанд мусобиқаро ба хотири чемпионати Англия қурбон кард, аммо дар Премер Лигаи Англия ҳам кори Арсенал омад накарда истодааст. Нголо Канте бар ин бозингарон бояд кори Арсеналро хеле беҳтар кунанд. худи нимҳиматгарам зид нест то дар Арсенал бозӣ кунад. ӯ мехоҳад бо лондониҳо ба муддати 2 сол қарордод бандад ва то тамом шудани муҳлати шартномааш дар ин даста бозӣ карда, пас он дар андешаи рафтан аз ин даста шавад. Канте бозингари ҳавобаланд нест ва гуфтушунид бо ӯ барои Арсенал метавонад хеле осон бошад. Рафиня дар Барселона боқӣ мемонад ва карьерашро дар сафи ин тим идома медиҳад. Қаблан гуфта мешуд ки тобистони соли ҷолӣ Барса ин бозингарро мефурӯшад, аммо оҳиста аз ин идея даст кашидан ба ҳақиқат табдил меёбад. Директори даста ва сармураббии Каталониё тарафдори он ҳастанд ки Рафиня бозиашро дар ин ҷо идома диҳад. Хави ба ӯ боварӣ дорад ва медонад ки ӯ дар Барселона солҳои тӯлонӣ бозӣ хоҳад кард. Новобаста аз ин ба Рафиня таваҷҷӯҳ аз дастаҳои дигар хеле зиёд дида мешавад. Тобистони соли ҷорӣ дастаҳои англисӣ барои харид кардани Рафиня кӯшиши зиёд хоҳанд кард, вале Барса нақшаи фурӯхтани бозингари бразилиро накашидаанд. Ҳарчанд дар канори рост нафари асосӣ дар ҳайати Барса Дембеле ҳам бошад, Каталониё нисбати Рафиня ҳам нақшаҳои хос доранд ва намехоҳанд ӯро аз даст диҳанд. Дар набудани Дембеле Рафиня дар канори рост тарзе бозӣ кард ки набудани футболбози иллати француз эҳсос карда намешуд. Вале новобаста ба ҳамаи ин гуфтаҳо агар ба Барселона пешниҳоди 90 миллиона оё қиматтар аз ин маблағ барои харидории Рафиня шавад, хави ва роҳбарияти Барселона сари масъалаи фурӯхтани бозингари бразилӣ андешаашонро иваз хоҳанд кард. Яъне рафтану нарафтани Рафиня аз ҳаҷми пули пешниҳодкардаи дастаҳои дигар вобастагии калон хоҳад дошт. Ба ҳамин тамом боридан ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд, лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли дар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.